салом алейкум бародарои азиз. Як бизнеси савримени дигар, оғлои савримени бари шумо пешкаш мекунем. Бо диққат то ахир навора тамошо кунем. Беҳад бизнеси навай, мақсад як гулаки синфи як ҳам метавона ин бизнеса бикунад. тамошо кунед чӣ хел то охири навора мефаҳмед. ина оғил дорозиш 10, бариш 5. ин наҷада дари даромада. ин наҷа 80 дарошкае ки гулаки майда мегира мерава каҳра ини охира. дуруи охирта пул метаи 35 сантиметр баланд мешавад. инаи ов ҷои оврезӣ шланқати ова мерезӣ гов дигар худаш фирраст фурт кашидан мегирад. дигар шарт нест ки як говда 3-4 сател бёрӣ. инро пул мекунӣ то бегара худаш места 100% мешавад. ин наҷада ҷои фильтратсия мондагием. инҷа шланг мекашем мебарем ҷода нарасӣ боша 1 ба 1 меканем чиқирӣ. аиҷа турба мекашем мебарем дуруда бур мекунем тай хок меяд ягон майда мақсад чӣ мекунем ҳеҷ кана мебинад иҷара да 1 ба 1 меканем санг фурӯш метавӣ об мерава филтр мешавад. ин якш баъд иҷа ҷои кунҷорамонии ту мақсад алаф алаф мешавад. ана ин қисмашро мегузорем. иҷада 60 сантиметр битон фурӯ метавем 60 сантиметр профил варид мекунем ба хотире ки буқоҳо у пара нагзаранд. ана иҷа нигаҳ ки 1 ҷои буқабандӣ 2 3 4 5 6 7 8 буқа мебандӣ. ин наҷада раҳ мондагием як дари дигар барои буқа дуромадан. иҷара хай стяжка мекунӣ покиза. инҷа 60 сантиметр дигар дарошка мешавад барои одам рафтан. иҷа 30 сантиметр дигар ҷои лапотка мақсад вақти гов ахлот кард ахлотша мегирӣ дар ҳамиҷа мепартӣ аробада ҳай мекунӣ. ё стяжка полни ҳама савримени хай кумед агар дар кор боша ҳамахели чизо муроҷиат кунед. рақамо дар болои экрани шумо иншоалло бо навораи баъдӣ дар вақти кладка кунем ишонатон метавем ки чӣ хел мешавад. боқӣ сарбаланду хонобод бошед.